салому алейкум ва раҳматуллоҳ дӯстон ва ҳамватонон. ба ман расонданд ки шахс ба номи Баҳромҷон Ҳасанов аз диаспори тоҷико дар Русия вот мол он депутатам стал от партии Единая Россия и защищает интересы мигрантов. Баъд аз депутат шуданаш чӣ? Ин наҷаси русские община бо ӯ чӣ кор карданд? Нигоҳ кардем 4 рӯз пас даст кашид аз депутатияш. Мардум, шумо як чизро бояд донен. Ин ҳукумати Русия, хосатан Путин, ин душмани миллати мо ҳастанд. Хайрхоҳи миллати мо нестанд. Инҳо душмани миллати мо ҳастанд. Худовандам дар Қуръон мегӯяд ки душманони худро ба душманӣ гирен. Мо бошем чӣ? Ана ин Баҳромҷон ин қадар дӯстӣ муҳаббат бар ин калазардо кард. Всё ту дар инҳо бегона ҳастӣ. Он коре ки Баҳромҷон кард, аз ин дида бисёртар президенти Тоҷикистон кард. Ман дар ин видео зикр кардам. Президент Тоҷикистон рафт дар эди 9 май отаи Путина отаҷон гуфт, модарашам модарҷон гуфт, локин дирӯз хабари радио Озодӣ гуфт боз ҳам фишор ва депорт ба сари муҳоҷирини тоҷик давом дорад. ҳасбуналлоҳ ва ниъмал вакил. Так деланди пайдёд. Ман намедонам ҳукумати Тоҷикистон бошад ё посольство ё диаспора ё касе ки бошад набошад, мо бояд ҳамватонони худро ҳимоят кунем. ин муомилаи баде ки дорам бар сари муҳоҷирини мо бояд ҷавоби дандоншикан дода шавад. Агар не ҳоли мо бадтар мешаваду хубтар не.